ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Баракат Исфара дорои дастгоҳу таҷҳизоти замонавӣ ва ташхисгоҳ буда, инҷо мутахассисони соҳибкасби маҳаллӣ фаъолият мекунанд. Баракат Исфара ба истеҳсоли маҳсулоти гуногун аз меваи хушки зардолу машғул буда, онро мутобиқ ба стандарти сифати байналмилалӣ омода месозад. дар ин меваи органикӣ ки ба воситаи ҳамин мо мехоҳем ба бозори ҷаҳонӣ Тоҷикистонро муаррифӣ кунем, ин дар вақти парваришу дар вақти истеҳсолоту коркарди ҳамин ва маҳсулотҳои химиявӣ истифода бурда намешавад. меваҳои шаҳрбори Тоҷикистон дар бозорҳои хориҷ талабгорони зиёд дорад. Тоҷикистон бештар зардолуро ба кишварҳои хориҷи дуру наздик содирот мекунад. бештари боғҳои зардолу бошанд дар вилояти Суғ ҷойгиранд ва коргоҳу корхонаҳои коркарди мева низ инҷо зиёд аст. ана ҳамин дарахти зардолу 15 сол дорад ва ба андешаи мутахассисон дар як сол 150-200 килограмм меваи тар медиҳад. як чанд соли охир дар ҷумҳурӣ зиёда аз 200 000 гектар боғҳои нави содиротӣ бунёд шудааст ки мақсад аз парвариши зардолу ва ба хориҷи кишвар содирот намудани он мебошад. як сол хоҷагиҳои мо метавонанд ки аз 80 то 100 000 тонна зардолу истеҳсол кунанд. метавонанд ки зардолуро меваи тарашро ҳам содирот намоянд, ҳам меваи хушкашро. асосан қариб 60% зардолуи содирот мегардидагӣ дар вилояти Суғ мебошад. дар доираи имтиёзҳои пешниҳод намудаи ин низом кишварҳо метавонанд ки зиёда аз 6000 молу маҳсулоти ватаниро бе пардохти бурчҳои гумрукӣ ба кишварҳои иттиҳоди Аврупо ворид намоянд. айни ҳол дар стандарте ки яъне ки таҳти рақам DDP 15 яъне ки қабул гардид, айни ҳол он мушкилотҳое ки дар бозорҳо барои содирот намудан яъне ки заруранд, дар ҳамин стандарт талаботҳо дарҷ карда шуданд ва мо бояд аз рӯи талаботи ҳамин стандарт яъне ки истеҳсоли ҳамин номгӯи маҳсулотро ба роҳ монем. ҳангоми шиносоӣ бо ҳамин стандарти байналмилалӣ аллакай соҳибкор худ таъссурот пайдо мекунад ки чӣ хел молу маҳсулот бо кадом сифат бояд ба бозорҳои яъне ки хориҷ аз кишвар содирот карда шавад. лоиҳаи мусоидат ҷиҳати дастрасӣ ба бозорҳои содиротӣ барои маҳсулоти кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон тавассути низоми беҳтаргардонидаи бехатарии хӯрокворӣ ки аз ҷониби Маркази байналмилалии тиҷорат таҳия ва дар ҳамкорӣ бо сохторҳои марбутаи кишвар татбиқ карда шуд, ҳадафи аслиаш беҳтаргардонии рақобатпазирии корхонаҳои хурдумиёнаи кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бозорҳои содиротӣ мебошад. нисбати зардолуи хушк вазъият нисбатан беҳтар аст. лабораторияҳои мавҷудаи Тоҷикистон нисбати бехатарии ин маҳсулот кор карда метавонанд, яъне ки ташхисҳоро гузаронида метавонанд ба ғайр аз як қатор боқимондаҳо ба монанди микотоксинҳо ёки афлотоксинҳо мегем ва ба монанди боқимондаҳои заҳрхимикатҳо ки ин намуди ташхисҳо таҷҳизоти махсусро талаб мекунанд ва собиқа ва малакаи махсус аз кормандори лабораторӣ талаб мекунанд. соли 2021 бо сабаби номусоид будани вазъи ҳаво деҳқонон аз боғҳои худ ҳосил гирифта натавонистанд ва ҳаҷми истеҳсоли меваи хушки зардолу низ нисбатан кам гардид. корхонаи Шифотеҷе яке аз онҳост. ҳаҷми истеҳсол айни ҳол кам шуда истодааст аз сабабе ки соли гузашта дар Исфара ва дар тамоми ҷумҳурӣ ҳосил нашуд. аз ҳамин ҳисоб пештар то 20 тонна дар як моҳ мо истеҳсол мекардем, аз ҳисобе ки ҳам нархи зардолу баланд шудааст ва ҳам маҳсулот нест истеҳсолоти мо камтар шудааст. меваи хушк бошад дар соли 2021 назар ба соли 2020 ба маблағи $9 миллион амрикоӣ зиёд гашта, бисёртар ба Россия, Қазоқистон ва Ироқ интиқол меёбад. меваи яъне бевосита зардолуи тару тоза бошад, каме содироташ камтар шудааст, яъне ба маблағи $448,000 амрикоӣ содироти зардолуи тару тоза. назар ба соли 2020 дар соли 2021 кам шудааст. мушкилоти дигар ин таъмини сифат ва бехатарии маҳсулоти аз зардолу омода карда шудааст. тибқи стандартҳои байналмилалӣ миқдори муайяни истифодаи олтингу гирд муайян шудааст ва ҳангоми аз меъёр зиёд истифода намудани он маҳсулот рақобатпазирии худро аллакай аз даст медиҳад.
агар мо ҳам пеститсидора химиёвиро истифода барем баъд истифода барем қисми аи пеститсидо дар худи маҳсулот боқӣ мемонанд ба саломатии инсон хеле таъсири манфӣ мерасонад бисёртар такя кунем ба усулҳои биологӣ ки дар солҳои охир хеле тараққӣ ёфта истанд дар бисёр давлатҳо 98% дар гармхонаҳо бо усули биологӣ гармхонаро аз зараррасониҳо ва касалиҳо муҳофизат мекунанд. маркази миллии ташхиси кумитаи бехатарии озуқаворӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ки масъулияти додани сертификати сифатро ба маҳсулоти кишоварзии содиротшаванда дорад дар асоси стандартҳои мавҷудаи байналмилалӣ санҷишҳо мегузаронад. он намунаҳое ки имрӯз дар озмоишгоҳи мо ворид мешавад пеш аз ҳама ба сифати он ва бехатарии маҳсулотҳо диққати махсус дода мешавад. мо пестисидро метавонем дар таркиби нардории хушк муайян намоем. ҳангоми ба талаботҳои бехатарии ҷавобгӯй будани маҳсулотҳои хушки зардолугӣ дар асоси ҳамин мо метавонем ҳуҷҷатҳои ташхисҳои протоколии худро пешниҳод намоем ба шахсоне ки ба саркор доранд ба зардолии хушк ба содироти мисол аз ҷумҳурӣ берун. бемориҳо ва ҳашаротҳое ки дар дарахтони мевадиҳанда пайдо шуда боиси талафи ҳосил мегарданд ва ё ба сифату бехатарии мева таъсири манфӣ мерасонанд зиёданд. касалиҳои асосие ки нисбатан зараровартаранд касалии циркоспореоз мегӯянд ё сурохшавии дарахтони зардолу хеле зарари ҷиддӣ мерасонад ба дарахтони донакдор. ин касалии манелиоз дар зардолу камтару бисёртар дар гелос мешавад дар олу мешавад. сӯхтагии бактериягӣ ин касалии бактериягӣ аст. баъд касалиҳои вирусие ки аслан зоҳиран о қадар ба чашм онро фарқ кардан хеле душвор аст лекин ҳастанд. зараррасони дигаре ки номбар карда мумкин ин тилогузаки туркистоне мегӯянд туркистанская золотогузка ки ҳама чиза мехӯрад. олимони соҳаи кишоварзӣ навъҳои серҳосили зардолуро ихтироъ намуда дар истеҳсолот ба роҳ мондаанд ки нисбатан серҳосил буда муҳлати нигаҳдорияшон бештар аст. асосан дар ноҳияи ашт навъи зардолӣ барои содирот нигаронда шудааст навъи 8.1 мебошад ки ин махсусан дар ноҳияи ашт барои ҳамин содирот шинонда шудааст. баъдтариш ки ин зардолу дар вақти боркашонӣ навъи берунаша гум намекунад. ҳамин хеле сахт меистад ки дар вақте ки то ҷои расиданаша ҳамун зардолу види намуди берунаша дигар намекунад. навъҳои асосие ки зардолу дар исфара ҳастанд ин хурмоӣ мирсанҷалӣ тоҷибоӣ бобоӣ ва қандак ва якчанд намудҳои қандак. ҳозир агар манан солҳои охир бошад мо аллакай навъҳои интенсиви онро аллакай ихтироъ карда мутобиқ ба иқлими худи исфара шинонда ва парвариш карда шудем ки барои тару тоза содирот кардан нигарона шудааст. вақте ки мо боға бунёд мекунем якум интихоби дурусти замин дуюм интихоби дурусти навъҳо ки ба ҳамин шароити маҳал устуворияти баланд доранд ва ҳосили баланд дода метавонанд. сеюм ин сари вақт дар муҳлаташ гузарондани чорабинои агротехникӣ ба монанди чӣ шудгори байни қаторҳо нарм кардани беқи дарахтон шакл додани дарахтон мунтазам ҳар сол буридани шоху навдаи дарахтон додани ғизо шахсан дар шакли маҷмӯӣ ҳам азот фосфор калий имрӯз дорувои вай ҳаст омехта ҳаст онҳоро истифода бурдан дар кор порҳои органикиро истифода бурдана таъмини дурусти об барои дастрасии дарахтон ки бе об ягон чизи дигар вуҷуд намнокии 75-80% бояд ки таъмин карда шавад. гузарони чорабиниҳо оиди паст кардани сатҳи зараррасонии касалию зараррасонаҳо ҷамъоварии ҳосил бо техникаи дурусти технологияи дурусти ҳосилгундорӣ. агар деҳқонони мо мана ҳамин нақшаҳои чорабиниҳоро гуфтагира сари вақт дар муҳлаташ интихоб карда гузаронанд албатта
حاصل فراوان و محصولات بلندصفت به دست آوردن میتوانند. امکانی که اقلیم مساعد و خاک و آبی سرزمین ما جهت رشد ساحه باغداری روی دست دارد، میتوان مساحت باغ‌های زردآلو را افزون نموده نه تنها میوه تر و خشک آن، بلکه محصولات از این میوه برای سلامتی انسان ضرور آماده شده را به خارج کشور صادرات نمود و از این حساب هم شمول جایهای کاری را افزون و هم سطح اقتصادی مملکت را بالا برد.